ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, мехоҳам ба шумо ҳамин сатрое ки нав омад нишон диҳам. Ҳамаи ҳамино боро омадан, инҳоро заказ карда буданд. Ҳамаи ҳамино омадагӣ ҳастанд, дар Москваянд. Марҳамат, заказ кунед. Савдогар тоҷикай, занакай метавонед ба ҳамин номерои WhatsApp ё ин ки имон нависед ва дархост кунед. Дар муддати хеле кӯтоҳ ба шумо бурда мерасонанд. Ана ҳозир кадомеша ки ман нишон медиҳам, ҳамаи ҳамин сатрои ҳамин рӯза 550 рублиянд. Беҳад нархи арзон, хушрӯ. Бонувони азиз, ҳамаш барои шумо. Марҳамат, тамошо кунед ва интихоби худро намоед. Анами рангои сатре аввале ки ман нишон додам, двойкаи рангошай. Анаи дигар намуд султанка сатр. Ҳар кас бо бахости худ хушрӯ када мебанда ира. Иам ҳозир ман расветкоша нишон медиҳам. Бисёр расветкои хушрӯ дора. Рангои хушрӯ дора. боварӣ дорам ки писандтон мегарда. Марҳамат, тамошо кунед, бинед. 550 рублӣ бисёр ҳам нархи дастрасай. Набинед чӣ рангои ҳар хела дора. Яна мо султанкое ки ҳозир да манекен буд. Ҳаваёяй рангош. Шахсое ки рангои рӯшана дӯст медоранд. Пастелни цветора. Марҳамат. Интихоб кунед. ҳозир дигари сатра нишон медиҳам. Ваям бисёр хушрӯвай. Марҳамат бинед. Анаи двойкаяй. Шапкачаша бинед, жемчуг дора. Иям 550 рубл, дӯстони азиз. Бисёр ҳам хушрӯ, зебанда. ҳозир рангоша мебинем. Чӣ хел ранго боша. тавассути почта бурда шумода мерасонанд дар муддати хеле кӯтоҳ, сабабе ки худ дар анами ваяй русияяй исатро дар муддати хеле кӯтоҳ дастраси шумо мегарда. ана марҳамат, ин рангошон чанд намуд ранго дора. материалошам ҳамаш материалои ғафсакай барои зимистон, дӯстони азиз. инаи сиёша бинед. бисёр ман худам сиёша дӯст медорам. ана ин намуд жемчуг доро. ин намуд хеле рангои зиёд дора. пешшам дарозай ира. баъд аз қафошам дарози хушрӯ меиста. ана марҳамат, ана бихед тайёр. иам ами двойкаяй 550 рубл. дер накунед духтаро. касоеда ки дар кор боша, ана WhatsApp ё имода нависед ва соҳиби анамин сатри худ гардед. бинед рангоша. ҳозир бисёр ваяй ҳамин намуд бисёр сатр савдош нағзай ҳамин намуда жемчуг дора. ҳатто дар интернет, дар Instagram аз рӯи фурӯш дар ҷои аввал аз рӯи сатро анамин намуд сатр шидагиай, дӯстони азиз. то ҷое ки ман маълумот дорам. ана бинед. курто омадагиай, чанд намуд бори дигар омадагиай. аз сабаби интернети ман камтарак буд, барои аввай ман ними видеоро монтаж карда партофтам. марҳамат, бо шумо метавонед аз савдогар хутон пурсед, суратоша равон мекуна. чӣ боре ки омадагиай, чӣ бори наве ки омадагиай ба шумо пешниҳод мекуна. ҳамаи ҳамино нархи заводкати, нархи ҳамо фабрика ки ҳамин чизора медоданд, ҳамо кати пешниҳод шидагиай. марҳамат, хоҳишмандом метавонед ки занг занед